дишаб мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар охирин дидори худро дар марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи ҷоми Валентин Гранаткин бо ҳамтоини худ аз Туркия анҷом дод. баъди ин вохӯрӣ шогирдони Зайниддин Раҳимов имкони баромадан аз гурӯҳро аз даст доданд. мунтахаби то 17 солаи Тоҷикистон дар бозии охирини марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи футбол ба хотири ёдбуди Валентин Гранаткин бо дастаи Туркия қуввасанҷӣ кард. Дар дақиқаи 15-уми дидор ниммуҳофизатгари Туркия Илкай Ишлер дарвозаи дастаи Тоҷикистонро рахна намуд. Ниммуҳофизатгари дигари ин даста Оғозхон Акгюн дар дақиқаҳои 39 ва 41-уми бозӣ тӯбро вориди дарвозаи мо гардонида пеш аз анҷоми қисми аввал натиҷаро 3-0 сохт. дар дақиқаи 56-ум ҳамлагари Туркия Бурак Ясин Ешилай ба номаш гол сабт намуда ҳисобро 4-0 кард. дар лаҳзаҳои охирини дидор аниқтараш дар дақиқаи 90 Муҳаммад Арсланташ ба бозӣ нуқтаи ниҳоя гузошт. ҳамин тариқ мунтахаби Туркия бо натиҷаи 5-0 зафар ёфта бо дарёфти 7 имтиёз пешсафи гурӯҳ шуд ва ба даври ниманиҳоии мусобиқа роҳашро боз кард. дар заминаи рақобатҳои даври ниманиҳоӣ фардо Аргентина бо Туркия ва Россия бо Россия 2 қуввасанҷӣ мекунад. наврасони мо барои ишғоли зинаи нуҳум ин шом бо тими Арманистон нерӯ месанҷанд.